дар толори филиали донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара таҳти унвони имкониятҳои корӣ ва соҳибкорӣ чорабинии иттилоотӣ баргузор гардид. Чорабинии мазкур дар доираи зерлоиҳаи пешниҳоди барномаи бизнес шогирдтайёркунӣ дар минтақаи диҳотии вилояти Суғд, ки дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат дар бартарафсозии таъсири иқтисодии COVID-19 тавассути беҳтар намудани некуаҳволӣ, имкониятҳои кор ва ҳамкории минтақавӣ дар водии Фарғона амалӣ мегардад, сурат гирифт. дар кори он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, ҷамоатҳои шаҳруку деҳот, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, занон ва оила иштирок доштанд. таври мудири бахши сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара Некрӯз Отабеков изҳор дошт, ҳадафи асосии зерлоиҳа ин ба фаъолияти соҳибкорӣ ҷалб намудани муҳоҷирони меҳнатӣ, бекорон, ҷавонон, занону духтарон, ки хоҳиши оғоз намудани фаъолияти соҳибкорӣ доранд, такмили малакаи соҳибкории онҳо бо истифода аз усулҳои шогирдтайёркунӣ дар минтақаҳои деҳот мебошад. дар раванди нишаст ҳамчунин директори филиали донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара Музаффар Холиқзода, намояндаи ташкилоти ҷамъиятии Мир Сабрина Қосимова ва дигарон суханронӣ намуда зикр доштанд, ки дар доираи лоиҳа ҳамчунин баргузорсозии як қатор чорабиниҳои иттилоотӣ дар самти пешбурди соҳибкорӣ, аз ҷумла маъракаи иттилоотӣ, лексияҳои омӯзишии якрӯза, тренингҳо, ташрифҳои корӣ ба корхонаҳои тиҷоратӣ, мастер-классҳо барои баландбардоштани малакаи соҳибкории муҳоҷирони меҳнатӣ, бекорон, ҷавонон, занону духтарон, ташкил намудани ҷойҳои корӣ барои онҳо дар назар аст. барои 20 нафар фаъолтарин иштирокчиёни чорабинӣ бошад, дастгирии техникӣ пешбинӣ шудааст. ҳамзамон бо мақсади ба шуғл фаро гирифтани бекорон ва хатмкунандагони донишгоҳ дар ҳамин ҷо аз ҷониби раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Исфара ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ доир карда шуда, ба корҷоён маҷмӯи васеи мансабу вазифаҳо ва ҷойҳои корӣ пешниҳод карда шуд. супоридани тӯҳфаҳо ба иштирокчиёни фаъол анҷомбахши чорабинӣ гардид.